хабари баргаштани Зинедин Зидан ҳамаи сомонаҳои расмиро кафонд. Тренери фаронсавӣ баъди 9 моҳ набуданаш боз ба Реал баргашт. дар Реал тағйироти калон мешавад. Марсело ва Серхио Рамос дигар хоҳиши тарк кардани дастаро надоранд. Тибо Куртуа бошад бояд хавотир шавад, барое ки ҷои ӯро метавонад Келлер навас гирад. ачхеле ки журналистон мегӯянд баъди омадани Зидан Реглон метавонад бозӣ дар састафи асосиро танҳо орзу кунад. мақолаи Independent хабар дод ки Реал ба Зидан барои трансферҳои тобистона 300 миллион евро ҷудо мекунад. дар ҳақиқатан пули калон кадом бозингаронро метавонем тобистон дар Реал Мадрид интизор шавем? ҳамада салом дӯстон, бо шумо Гайруфо ва шумо қарор доред дар канали Фут Бардорон. имрӯз гап мезанем дар бораи мавзӯе ки ба ҳамаи мухлисони Реал ва ҳамчунин ба мухлисони футбол шавқовар Зидан тобистон киро мехарида бошад. ин видеоро то охириша тамошо кунед, ҳатман мефаҳмед. хотиррасон мекунем ки спонсори канал 1xbet. агар дар вақти регистратсия дар ҷои промокод ташфуд нависед 5000 рубл бонусон метиҳанд. барои бонусро гирифтан ҳатман пурра регистратсияро гузаред ва дар шотон пул партоед. баъд ин автоматически бонус дар шотон мегзарад. ссилкаш дар описания. мақолаи машҳури италиявии La Gazzetta dello Sport қайд мекунад ки аввалин трансфери Зидан дар тобистон позашиники фаронсавӣ Нголо Канте мешавад. аҷиб нест, бозингар дар мобайни майдон ҳамаи корро мекунад ва метавонад Тони Кроссе ки бозии сус нишон додестай иваз кунад. чӣ маҷбур мекунад ки Канте ба Сантьяго Бернабеу гузарад? махфӣ нест ки Челси дар ҳолати бад қарор дорад ва метавонад ин сезона ба Лигаи Чемпионҳо монад. ояндаи кабудпӯшон маълум нест. президенти даста Роман Абрамович аз сабаби мушкилӣ бо виза ба Англия омадан наметавонад. худи даста бошад аз сабаби қонунвайронкунии трансферҳои ноболиғон дар ду трансфери оянда бозингар харидан наметавонанд. Канте мефаҳмад ки ӯ бо Челси ба наздикӣ ғолиби трофеҳо шудан наметавонад. аба Зидан бошад розӣ кардани ҳамватанаш мушкилие намекашад. бо Азар низ мисли Канте воқеан монанда. қариб ҳамаи сезон воситаҳои оммаи ахбор Эденро ба Мадрид равона мекунанд. ҳатто овозаҳое буданд ки гӯё ҳамлагар аз роҳбарияти Челси хоҳиш кардааст ки ӯро ба Реал сар диҳанд. чихеле ки мақолаи The Telegraph менависад, баъди омадани Зидан шанси трансфери Азар баланд шуд. розӣ шавед ки ин хел бозингар ба мисли Азар арзандаи ғолиб шудани Лигаи Чемпионҳост. вале хотиррасон мекунем ки дар ҳолати гузаштани ӯ Винисиус Жуниорс метавонад позитсияшро иваз кунад. ин бозингаронро Реал дер боз аст ки орзу мекунад. ҳам Неймар ва ҳам Мбаппе бозингарони ӯро ойни баланданд. бозингари бразилӣ ба Реал зуд мутобиқ меояд. худ бозингар якчанд бор эълон карда буд ки мехоҳад ба Ла Лига баргардад. ба Неймар уровени чемпионати Франсия маъқул нест ва боз ПСЖ ҳар сол аз Лигаи Чемпионҳо мепарад. як бозии Эл Классико машҳуртар аст нисбат ба ҳамаи бозиҳои чемпионати Франсия. Мбаппе ба мисли Неймар на он қадар хоҳиши тарк кардани ПСЖ-ро дорад, барое ки мухлисони дастаи парижӣ ӯро хело дӯст медоранд. лекин гузаштан ба Мадрид метавонад шанси ӯро барои ғолибияти Лигаи Чемпионҳо ва тӯпи тиллоӣ зиёд гардонад. ба президенти Реал Флорентино Перес савол доданд: метавонад Килиан Мбаппе яке аз трансферҳои калони тобистона шавад? мумкин Зидан метавонад ба мо ёрӣ расонад барои ин кор, лекин ҳозира фикри мо танҳо ба охир расонидани ин сезон мебошад. киро ман мехаридам, Неймар ё ин ки Мбаппе? ҳардуяшонро, гуфт Перес. чӣ хеле бошад набошад, Реал тобистон дастаашро аз сари нав месозад ва мо танҳо метавонем интизор шавем. дӯстон, инҳо буданд бозингароне ки Реал метавонад тобистон харад. ба фикри шумо кадоме аз инҳо метавонад тобистон ба Реал гузарад? ҳатман дар комментарӣ нависед. агар видео ба шумо мақбул шуда бошад, лайк монед ва ҳатман дар канал обуна шавед ки аз видеоҳои ояндаи мо қафо намонед. бо шумо буданд Гайруфо. хайр.